ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамаи шуморо ба рӯзи аввали моҳи рамазон табрик гуфта ба шумо тани сиҳат, умри дароз ва дар хонаятон пурфайзу баракатро таманно дорам. Ва имрӯз мехоҳем ана ҳамин хел ду торти ба подписчикҳоро тайёр кунем. барои он ба мо лозим аст тухм разрехи тел, загусти тел, шакар, сахни пудра, равған, орд, краситель. дар аввал мо тухмҳоро гирифта бо шакар ана ҳамин хел нағз акак омехта мекунем. Мо дар ин ҷо истифода кардем 12 дона тухм. Барои ҳамин ду торт мо ҳамин як хамирро тайёр мекунему мепазем. ва ана ҳамин хел ки ҳамашро ардараш кардем, равғанамро меандозем. Пас он аз амин орд 12 қошуқ, аз разрехи тел 2 пачка меандозем. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо будед, моро ҳамроҳӣ кардед. раҳмат ба он касоне ки видеои моро паделитса мекунанд. ана ҳамин хел хамираш ки тайёр шуд, мо онро аз ҳамин хамир мо 6 корж тайёр кардем. ана ҳамин хел дар ҳамин қулат 6 та корж тайёр кардем. ана ҳамин хел дар духовка ба муддати 10-15 дақиқа мегузорем. ана ҳамин хел пухт, ҳар якро мепазонем. ана ҳамин хел ва дар ин ҷо бошад мо аз ана ҳамин хел аз қаймоқ истифода кардем. қаймоқ хеле бомазза. қаймоқ махсус барои ҳамин тортҳо, барои креми тортҳо фурӯхта мешавад. ана ҳамин хел дар ин ҷо 2 килограмм қаймоқ аст барои ҳар ду торт. ана ҳамин хел бо 2 пачка загустител андохтем ва лат заданро давом медиҳем. ана ҳамин хел ғафс мешавад. ба муддати 2-3 дақиқа лат занем ва дар ин ҷо дилаларо тайёр мекунем. 1 стакан об меандозем, 200 грамм аз дилаларо меандозему кремашро тайёр мекунем. ин креми дилаларо фақат ман барои ороиш истифода мекунам. ва дар ин ҷо як ҳамон бурдкардагӣ ба мо гуфт ки ба мо аз ҳамин дилала гул наандоз. барои ҳамин мо бо ҳамон қаймоқ гул андохтем. ана ҳамин хел ҳар як коржро хел тунук мекунем. дар ҳар як торт мо 3 коржӣ истифода кардем, 3 қабат. ҳамин якташро нишон медиҳам. ӯшам ҳамин хел кардем. ҳамин фақат якташа нишон додам тамом, барое ки пафтор худаш дарози бад мешид видео. барои мо ҳамин якташа нишон додам. ӯшам ҳамин хел кардем. ба ҳамин тарз крем молидем, хеле пӯшондем. ана ҳамин хела печеноро дар гирдош молидем. ва дар ин ҷо инами ранги сабз ин қаймоқ аст. ана мон креми дар дарунаш молидагӣ ҳамон аст. ана ҳамин хел боз ороиш додем ба ҳамин. ана ҳамин хел ороиш додем. поёнҳояшро ҳамин хел мекунем ва ҳамашро ба як андоза мекунем. бо ҳамин хел бурида мегирем гӯем. ва дар ин ҷо ман истифода кардам аз
анами хеле анамуд посыпкаи тилогин чошидем. дар ин видео намоён нест, неки пешамиқа ранги тилло буд, намихел аҷоиб хушромадаги буд. ай пешаш анамихел навистем рамазон муборак. тайёр шид якмуш. анамихел посыпкаи муҳрача партофтем. анамихел хушрӯ тайёр шуд ва упаковка кардемша, хушрӯ карда бастем. дуюмаш бошад анамин торти Расул Латипов. анамихел ороиш додем. ин ороишҳоро ман кадагиам бароямон нишон надодум. анамихел ҳардуша упаковка кардем ба соҳибошон иштиёи таом.